ҳамроҳ набиева сокини шаҳри Конибодо мебошад. ӯ 5 рӯз мешавад ки дар беморхонаи вилоятӣ дар шуъбаи шушу бодигарм табобат мегирад. ҳамроҳ 2 моҳ аст ки аз бемории бодигарм ва нафастангӣ азият мекашид. мегӯяд ҳангоми ба духтурон муроҷиат карданаш ӯро духтурон ба шуъбаи шуш ва бодигарм бисарӣ намуданд. ба гуфтаи ҳамроҳ нахустин маротиба ба ин беморӣ гирифтор шудааст ва аз ин пеш ба ин беморӣ гирифтор нашуда буд. ҳангоми ба ин беморӣ гирифтор шуданаш ӯ дар аввал хеле азият мекашид. баъд аз табобат гирифтан саломатии худро хуб эҳсос мекунад. اولش همین بدنم به یک چیز دامید ثانی روحی نفسم گرفت شب بخور رفته نمیتونستم مولتر سلفه وای می اومد خورم مگر حاضر من آنچه ناز دکترون ناز نگاه کردن همشیره ها سنترکه ها همه‌شون ناز نگاه کردن او با قطو های همشیره ها ناز نگاه کردن. бодигарм асосан ҳангоми тағйири ёфтани иқлим, махсусан ҳангоми оғози фаслҳои баҳор, тобистону тирамоҳ авҷ мегирад. духтурон мегӯянд ки ин бемории мавсимӣ буда бештар аз ҳисоби чангҳои гулҳои мевагӣ ва гулҳои саҳроӣ ба вуҷуд меояд, ки асосан он бемороне ки ҳиссиёти бодигармӣ доранд дар ин вақт бемориашон хуруҷ мекунад. нишонаҳои беморӣ ин сурхшавии чашм, обравӣ аз бинӣ, атсазании пайи ҳам, хориши гулӯ ва хориши гӯшҳо мебошад. фирӯз наимов, табиби бемориҳои бодигарм мегӯяд дар ҳолати ба ин беморӣ гирифтор шудан сари вақт ба мутахассисон муроҷиат намоянд. оризои ин беморӣ вақте ки ин чиз бодигармӣ мо ном кардем, бодигармӣ мо нисбат ҳозир гуфтем ки мавсимӣ дар бори чашм бини гӯш гап задем. ин бодигармӣ роҳи нафси ошёнаи боло, верхний этаж, ошёнаи мобайн, ин средний этаж, и ошёнаи поён ин уже аллакай шуданаш мумкин бемориҳои хос таъсирот ба шуш расондан ё ин ки таъсирот ба ошёнаи поён ҷо роҳҳои нафасие ки даруни шушба ҳаст. табибон тавсия медиҳанд ҳар шахсе ки ба бемории бодигарм гирифторанд бояд дар иваз шудани мавсимҳо худро эҳтиёт кунанд, зеро эҳтимолияти хуруҷи беморӣ вуҷуд дорад. дар ҳолати пешгирӣ накардани ин беморӣ метавонад ба астма гирифтор шаванд ки табобати он тӯлонӣ давом мекунад. гузориши Сарвар Ҳамдамов, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотӣ Хабар.